салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва дар канали мо обуна шавед, зеро канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. Агар хоҳед ки видеои мо зуд барояд, пас дар видеои мо лайк монед ва дар канал обуна шавед. Мо бошем оғоз мекунем видеои имрӯзара. хушхабар дӯстон, имрӯз аниқ шуд ки варзишгари тоҷик Нурулло Алиев бо варзишгари рус Абдураҳмон Алимагомедов, ки рекордаш 8-0 мебошад, 5 сентябр дар турнири GFC дар шаҳри Москва муҳориба хоҳанд кард. Бояд гуфт ки Нурулло Алиев намояндаи тим Баёнов буда дар муддати кӯтоҳ тавонист муҳорибаҳои хуб нишон диҳад ва айни ҳол рекорди ӯ 4-0 мебошад. рақиби ӯ варзишгари пуртаҷриба аст ва албатта ки мо аз Нурулло Алиев боварӣ дорем ва ба ӯ сарбаландиро дар ин муҳориба таманно мекунем. ва дӯстони азиз, биёед якҷоя варзишгари худро дастгирӣ мекунем. варзишгари рус оид ба муҳорибаҳои омехта Забит Магомедшарипов дар ҳамин сол чемпиони UFC дар вазни нимсабук хоҳад шуд, гуфтааст менеҷери ӯ Али Абдулазиз дар инстаграми худ. биёед гӯш мекунем ки чӣ гуфт. мотиватсияи Забит ба қафас баргаштан ба ман як илҳоми тоза мебахшад. ин суханҳои маро дар хотир гирем ки дар соли 2020 ӯ чемпиони UFC дар вазни нимсабук мешавад. бояд гуфт ки Забит Магомедшарипов яке аз довталабон барои бой бо чемпион Александр Волкановский ба ҳисоб меравад ва аз Забит як ғолибияти дигарро интизор аст. Забит боша рӯзи 29 худи ҳамин моҳ нияти ба қафас баргаштанро дорад. шумо дар ин бора чӣ фикр мекунед? оё Забит ин сол чемпион мешавад ё не? фикртонро ҳатман дар комментария нависед. имрӯз менеҷери Ҳабиб Нурмагомедов, чемпиони UFC дар вазни сабук, баъди хомӯшиҳои зиёд пас аз марги падар, расмҳои ӯро дар инстаграми худ гузошта нишон дод ки аллакай Ҳабиб ба тамрин кардан шурӯъ кардааст. инчунин худи Ҳабиб дар яке аз вохӯриҳояш гуфт: ба ҳама мухлисонам саломи худро мерасонам ва миннатдории худро барои боварӣ ба падари ман низ мерасонам. падари ман нақшаҳои зиёд дошт ва ба анҷом расонидани онҳоро ман барои худ қарз мешуморам. бояд гуфт ки чанд рӯз пеш менеҷери Ҳабиб Али Абдулазиз гуфта буд ки дар соли 2020 ӯ ба қафас бармегардад, камарбанди худро ҳимоя мекунад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. дар видеои мо лайк монед ва дар канали мо обуна шиданро фаромӯш накунед.